Сар кардем ай қушқоро, моли майда 3000 гуфтеста, дута қушқор, қушқорои шишак 3000 гуфтеста, бо муомила мешава. Бозорда 2500 кадеста буда, 25 кадай бозор 25 надодааст. На чор қушқори дигар, наи ҳардуш 28 будааст, бо муомила дора. Мана инош 3000. Икони қанчадан қилdi бозор? Бозорам ҳар хел нарх эстай. Чорта қушқор. На баро, нару мода аралаш, қушқорчаву мода. Мана калонош 1300 гуфтеста, бо савдо мешава. Майдаош 1200, 1000 сумӣ. Майдаи майдаш бо савдо мешава. Бозорда 1200 сумар, 1100, 1050, не майдакора 800, 900 кадестаем. Мона барачора бинен, дуташ қушқора, мона думбачора бинен 1200 сумӣ гуфтеста, муомилаш қатӣ 1000 сум, 1050 сум, 900 сум бозор кадеста. Мана иноша 900 сум гуфтеста, бо савдо мешта. Ино бо 11 ҳам гуфтеста, 12 11 яку гуфтанша ҳамқора намегирӣ. Ира бисёр бошад 900, 800 мегиранд. 100 сум sizga kam aka. Nima deysiz? Bizga og'ir bo'ladi. Nechaga to'g'ri keladi? Hech nima deyolmayman. Наиш 800 майдаш. Деҳқон манаи акамай. Sen YouTube'ing hech bir chiqmadi ham. 19 mi? Hozir mana savdo shid, манаи қушқор 1900 сом. 9,5 bo'ldi. 9,5. Барои чӯй рафӣ. Барои калон калон қушқорай ҳамаш 1300 гуфтеста, бо муомила дора. Бозорда 1200, 1150 нарх кадай надодааст ҳолӣ. Necha oylik bular? 6-7 bo'lsa kerak. 6-7, 6 moh, 7 moh qushqorcha mana. Mana seta qushqor. На дуташ шишакай 28. Мыз қоза наиш барай 24 бо муомила дора. Бозор qanchadan qilyapti? 25, mana uni 22. Bunday barara 22 kadasi, unday nora 25 kadaga ham. Bitta shishaka, shishakora 25 kadasi. Savdo shidasi, unday bitta qushqor, hardish 47, 4700 hardish raft mana. Mana qushqor. Не қушқора конкретно 26 кадеста, 2600 кадеста, оли додагиш нест, савдо пухтагӣ нест мана. 26 иновози пурсида истодага, оли надодааст. Мана. 3 ming? Qo'chqormi bu? Sovliq bu, sovliq. Qo'chqor. Qancha deyapsiz, qancha qilyapti buni? 2,5 deb 2 qilyapti. 2,5 kutesta, bozor 2000 narx kutesta. Dehqon mana aka. Qancha go'shti bor? 30 kilo bor. 30 kilo. Примерно 3 kilo go'sht. Bular qanchadan aka? Bu 22, mana 4000 ga. Bu 4000, ha? Bozor qancha qilyapti? Bozor 31 qilyapti. Qancha? Buni qancha qilyapti? Bir. Mana ish 4000 guftesta, bozor 31 kadast. Buni qancha deding? Ish 22. Bozor qancha qildi? Bozor 1700 kadast. Ana qo'chqor. Dehqon mana Hojiboa. Mana qo'chqor 5000 боз савдо мешавад. Mana qo'chqorra бинед. Qancha go'shti bor bu? Bilmadim, men nima bilaman go'shtini. Taxminan. Bozor qancha qilyapti Hojiboa? Qancha? 5 deb. 4 gacha. Bozor to 4000 raftast. Necha yashar bu bu? Shishak. Shishak, ha? Qo'chqori shishak. Qancha dedingiz? Qishro tomosha qiling, nami qo'chqori. Nechagacha? 28. 28, ha? Mana qo'chqori bining. Барои қурбонӣ созайно ништяка. Короче, 3000 гуфтеста. 3000 бо муомила дора, ҳамаш савдо мешава. Бозор 28 29 кадеста. И қариб гуфтеста, барои ҳамқа ҳайрон нашавед. 3000 3200 гуфтеста. Бозор 28 кадеста. 28, 27 то 29 када калоноша. Эй баро чанд? Деҳқонора бинем. Деҳқоно манаи акамшон, ай дета додарш қати. Касе мешиноса лайк. Молҳои гаравтӣ ҳам мана, бачакҳои гаравтӣ лайку подпискаро фаромӯш накунед. 73% одам без подписка тамошо кардааст. Барои онқа касоне ки тамошо мекунанд, илтимос подписатсия кунед, дастгиритон кам аст. Мана дута қушқор, дута қушқор 27 28 будааст, бо савдо мешавад. Бозор бозор 22 23 то 24 кадааст ба гуфти соҳибаш. Мана қушқорчаи 7 моҳа. Манаи подписчики Ашаддимон Тойчи Ашуров, мана касе мешиноса лайк. Нархиш 1100 сум боз савдо мешавад. Бозор qancha qilyapti? 900 сум. Бозорда 900 сум кадаиста. Мана серка, дута серка 800 сум. Бозор чанд кадира? 7. Инаиш 1.5 ҳазор боз савдо мешавад. И калониша чанд кад? 1100 1200 калониша кадаги ай. На дута такача ёш чанд моҳан ино? Намедонӣ, а? Примерно 5 моҳ, 6 моҳ такача. 600 суми будааст, боз савдо мешавад. Бозор чанди кад? 300 суми? 3.5, а? 3500 бозор кардааст. Пули додагиш нест. На қушқорора бине, қушқори шохдор. Майли. 2000 гуфтеста, боз савдо мешавад. Бозорда 1800 1900 кадаиста. Деҳқон манаи акамай. Касе мешиноса лайк. Qayerda mol aka bular? Бұл Ешбектің малы. Молҳои Эшбек. Моли хумон будай мана. Маған Маккаға жеп жатқан мал. Ҷигори хурдагӣ қушқоро будааст. 22 муомила дора мана. Qanchalar go'shti bor примерно? Примерно 25 kami bor. Bo'lmasa ham 30lar bor aka. Kamishda 25 kilo примерно go'sht dora, kamishda. На баррора бинед. Чинда мондагай. Қучқора ҳамаси. Ҳамаш қучқор будааст. Барра қучқор 1000 сумӣ боз савдо мешавад. Бозор қанчадан qilyapti? Bozor 850 dan. 850 сумӣ бозор кирadi. Dehqon mana akamay mana. Qayerda moli bular? Nechinchi nasos? Nechinchi nasos? Nechinchidan? Uchinchi, ha? На молҳои гаравти сеюм насос. Бачакҳои гаравти лайкотона интизоре. Мана. Қучқорҳои калона бинед. Наи майдаш 4000 будааст. Манаи калониш 5500 гуфтеста бо муомила дора. На ҳар душа якҷоя 8000 ҷои пулгириш будааст. Qanchalar go'shti bor aka? Kattasini. 90 kilo. 90 kilo. 90 chiqmaydi aka. Ikkovi chiqadimi? Ikkovi chiqadi. Necha yashar bu? 4 yashar, ha? Mana ish chori budааст mana. Qushqori chori. Bunisichi? Qo'za, ish barra. Shisha kam nabudааст майдаш.